ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷен Нӯйман шаҳр. Айни замон қарор дорем дар рӯпарӯи заправкаи Қурбонбек дӯстони азиз. Аз ин тараф агар болотар равем мошинбозор мешавад ва аз ин тараф агар болотар равем мешавад пост маҳаллаи Чимтепа дарвозаи Душанбе ва аз он тараф агар болотар равем бозори Корвон мешавад, бозори Корвони шаҳри Душанбе. ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ҳамин минтақа ҷойгир аст, дар деҳаи Сада. навормона ҳатман то охира тамошо кунед дӯстони гиромӣ. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ деҳаи Сада, хонаи рақами 180 дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ иборат мебошад аз 6 сотиқ замин ва 7 дар хона дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҳавлӣ гараж аст, як бинои 2 ошшонага, дар он тараф боз склад аст ва боз як бинои 1 ошшонага дӯстони азиз. дар ин бино 5 дар хона дар ин бино бошад, 2 дар хонаи истиқоматӣ, 1 кухни ва 1 та ҳамом дӯстони гиромӣ. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% мебошад, об ва барқ ҳаст. документария, яъне аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст, лекин наздикии шаҳри Душанбе мебошад. мактаб ва масҷидам ҳамагӣ 1000 метр дур аст дӯстони азиз, яъне 1 километр. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем дӯстони азиз. ҳатман навормона то охира тамошо кунед. пешакӣ мегӯем ки ин ҳавлӣ як ҳуҷраи бениҳоят калону зебо дорад ва масоҳати умумии ҳамин якум бино ва дуюм бино 270 метри квадратӣ мебошад, боз плюс алоҳида гараж ва склад аст. марҳамат, шурӯъ мекунем аз бинои 2 ошшонага. инҷа гараж мебошад дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки диден 6 сотиқ замин аст, ба 1100 та мошин ҷо мегирад дар даруни ҳавлӣ. дар якум ошшона қарор дорем дӯстони азиз. дар ин ҷо якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо зинапоя ва дар таги зинапоя боз ҷои холӣ ҳаст. метавонем мисол як мини склад кунем. ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. хотиррасон мекунем ки ҳар як ҳуҷра треза дорад ва масоҳати умумии хонаҳо 270 метри квадратӣ мебошанд. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. айни замон таъмири хонаҳо давом доранд дӯстони азиз, лекин чӣ хеле ки мебинед таъмирашон хуб аст. ва боз хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурохта мешавад, яъне чизере ки шумо дар видео мебинед ҳамашон меистанд дӯстони азиз. патолокҳошам баланд мебошанд. дар дуюм ошшона қарор дорем дӯстони азиз. дар ин ҷо сеюм ҳуҷра як ҳуҷраи бениҳоят калон аст. балкон, чорум ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҷо дӯстони азиз сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. бинед чӣ қадар як калон аст. трезаҳои панорамӣ дорад, яъне аз потолок то пола. як меҳмонхонаи калон мешавад, меҳмонхонаи зебо. аз сабабе ки трезаҳош бисёр ҳастанд, хеле як панорамный вид гуфти рӯсонӣ дида мешавад. ва ин ҷо бошад табиати ҳавлӣ дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, ҳавлӣ 4 та камера дорад. якташ дар ин тараф, дигариш дар қафои ҳавлӣ ва боз 2 таи дигар дар назди дарвоза. ва ин ҷо бошад балкон. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин ҷо бошад панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. бинои 2 ошшонага чӣ хеле ки гуфтем 5 ҳуҷраи истиқоматӣ дорад. дар якум ошшона боз гараж аст, склад ва ҳуҷҷатхона. камтар пас
ин ҳуҷраҳоям нишон медиҳем. дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинен, як замини холӣ ҳаст, так метавонен дар ин ҷо ба ҳазур боғча кунен. ва чӣ хеле ки мебинен, об ҳаст, ҳавлӣ бо об ва барқ таъмин аст. насос ҳам ҳаст дӯстони азиз, напори об хуб мебошад. дар ин ҷо дӯстони азиз, як ҷои склад мебошад. ва бинед ки ҳатто паталоншам таъмири хуб дорад. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. дар бино як ошхонаga қарор дорем дӯстони азиз. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як коридор аст, панҷум ҳуҷра, ҳамом ва кухнӣ. чӣ хеле ки гуфтем, ҳавлӣ бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Ҳамаи мебелу техника ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. ин ҷо бошад ҳамом. ва ин ҷо бошад кухни дӯстони азиз. ва ин ҷо бошад ҳафтум, яъне охирон ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем, тамошобинони гиромӣ, бо об таъмин аст ва напори обам хуб мебошад дӯстони гиромӣ. дӯстони азиз, соҳиби ҳамин ҳавлӣ барои сохтмон, барои таъмир, хулас расходе ки дар ин ҳавлӣ кардагиянд қариб 900 000 сомонӣ мебошад, лекин ҳозир срочно сум дар корушонай барои ҳамин бо маблағи 600 000 сомонӣ мефурӯшанд ва боз ҳам савдо мешавад дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ чӣ хеле гуфтем 100% мебошанд, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ ва боз иваз ҳам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе, лекин аз болоиш пул дода шавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар дуи рақам WhatsApp ва имо доранд. барои маълумоти бештар аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ чӣ хеле гуфтем савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошем, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.